Номер ва? Туча? خب 7650 هم واتساپ اوندا نمیستم مثل همون گم نمیشم بعد هم واتساپ چک رو میکنم چی بدون نمره نمره چی نمره ایران İşte çürükler yapıyordu. Aynen. бачаҳо ба худо зӯр мебиёя. Аз ҳамин бародар ака уҷе эҳтиёт боше. Як боли 5-6 видеои дигай ин мардак яъне ки Шамси Қамар номаш будааст аз Уяли рӯпарӯи бозор хонашон хонаи падараш диристараш дар ҳамн Уяли дар пеши мегафон бисёр бачаҳо рафтанду фиреб дора гӯштошо гирифта. Акаи Қамари гӯшдиз илтимос бас ка сумои мардума барбигардон ки видеоҳои дигариша мепартом хуб намешавад. Гӯштҳои мардума барбигардон. ин ҳамин рақамҳо занг бизан, ман рақамҳои одамои шикояткарагия партом сумошро барбигардон. Ин акарам ай падолос гӯшт гирифтаю